салом, дуруд бародарони азиз. чуноне ба мо маълум аст, дар ислом писар аз 12 ва духтар аз 9 солагӣ ба балоғат мерасад. яъне баъд аз ин сину сол онҳо ҳамчун инсони калонсол ба ҳисоб мераванд. ва ба ҳамин фаромӯш накунем ки вақте ки араб ҳуҷум кард, мо тамаддуну дини худро доштем. хай ман барои нишина мегӯм, дар ин навор мехостам бигӯям ки дар кадом сол гузаштаи мо то пазируфтани ислом ба балоғат мерасид. бародарони азиз, дар тамаддуни то исломи мо, ҳатто дар орёиҳо ки пеш аз зардуштиҳо ва аз дигар халқият буданд, онҳо дар 15 солагӣ ба балоғат мерасиданд. яъне то 15 солара одам кӯдак ҳисоб меёфт. яъне бине ки чӣ хел қариб ки ба ҳозир наздик, яъне ҳозир аз 18 сола мардум ба балоғат мерасанд. ва дар давраи қадим бошад, тоҷикони мо чӣ хел, яъне кӯдаки 14-13 сола дар он даврам кӯдак буд. ҳеҷ кас ҳақ надошт ки ӯро ба занӣ гирад ё ки никоҳ кунад. яъне давраи кӯдакӣ то 15 сола буд. ва аз 15 сола то 30 сола ин давраи ҷавонӣ буд. ва аз 30 то 40 ин давраи ҷавонмардӣ, яъне байни кӯдакию баъд аз ҷавонию мардӣ, яъне ҷавонмардӣ. ва давраи 40 солагӣ, ин аз рӯи дини зардуштиам бигирем, ин соле буд ки дар 40 солагӣ зардушт пайғамбар шуд. дар дини ислом ҳам ҳамин аст. пайғамбари мусулмонҳо дар 40 солагӣ пайғамбар шуд. ва баъд аз 40 гумон мекунем ки ин даври пирӣ не, баъд аз 40 даври мардӣ сар мешуд. яъне то охири ҳаёти умри инсон ин даврро даври мардӣ мегуфтанд.